Бо ташаббуси мактаби мустақили рӯзноманигории Тоҷикистон асри 21 12 нафар рӯзноманигорон аз расонаҳои гуногуни кишвари ба мо дӯст Ӯзбекистон ба Тоҷикистон омаданд. Хабарнигорони ӯзбекистонӣ нимаи аввали рӯзи 15 декабр бо мақсади шинос шудан аз дастоварду пешрафтҳои кишвар ба корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ташриф оварданд. Рӯзноманигоронро намояндагони корхонаи мазкур пазироӣ карда, онҳоро бо фаъолияти корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик шинос намуданд. Ба хабарнигорони расонаҳои Ӯзбекистон иттилоъ дода шуд, ки ширкати Талко яке аз калонтарин тавлидотгари маҳсулоти алюминӣ дар Осиёи Марказӣ ба шумор меравад. Мақсад аз даъвати рӯзноманигорони Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон пеш аз ҳама дар он аст, ки барои беҳтар кардани инъикоси дастоварду пешрафтҳои кишварамон дар воситаҳои ахбори оммаи Ӯзбекистон мусоидат кунем ва аз ҷониби дигар ҷиҳати густариши ҳамкориҳои байни рӯзноманигорони ду кишвар мо ба ҳайси намоянда аз мактаби мустақили рӯзноманигории Тоҷикистон асри 21 бозам мусоидат карда тавонем. Рӯзноманигорони расонаҳои Ӯзбекистон ба фаъолияти кормандони корхона ва истеҳсолоти он баҳои мусбӣ доданд. Сипас хабарнигорон ба осорхонаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик омада, бо таърихи фаъолияти корхона ва дастовардҳои он аз наздик шинос шуданд. Bizlar o'zbekistonlik jurnalistlar turli ommaviy axborot vositalari, ham televideniye, ham gazeta, ham internet jurnalistikasi bilan shug'ullanuvchilar bugun Tojikiston bilan O'zbekistonni chegarasidagi Talko korxonasida bo'lib, mana shu yerdagi ishlab chiqarish jarayonlari bilan tanishyapmiz. To'g'risi, biz jurnalist bo'lsak-da, mana shu zavod faoliyati bilan bog'liq juda ko'p ma'lumotlarni bilmasligimizni tushunib yetdik. Bugun batafsil ma'lumotlar berildi. Men o'ylaymanki, mana shu ma'lumotlar asosida bizlar o'zimizni televideniyamiz, o'zimiz faoliyat yuritayotgan ommaviy axborot vositalarini eshitib, ko'rib, o'qib borayotgan o'zbekistonliklarga bular haqida to'liq ma'lumotlarni yetkazamiz. Все материалы, которые написаны будут после посещения этого завода. Также мы вчера посетили Национальную библиотеку Таджикистана. Мы посетили Национальный музей Таджикистана. Это даст хорошую возможность больше осветить в СМИ Узбекистана все достижения, которые сегодня достигает Таджикистан. И, конечно же, это послужит укреплению нашей дружбы. Xabaringlar bo'lsa kerak, bu zavodni o'sha zarari haqida, xususan o'sha ekologiyaga zarari haqida juda ko'plab maqolalar chiqardi. Telekanallarda bu haqda salbiy ko'rsatuvlar qilinardi. O'sha qo'shni viloyatga, ya'ni o'sha qo'shni respublikaga, ya'ni O'zbekistonga aniqroq aytadigan bo'lsak, bu zavodning zarari haqida juda ham ko'p materiallar berilardi. Lekin biz o'zimiz kelib bugun o'z ko'zimiz bilan ko'rdikki, bu yerda ekologiya ancha toza. Man корманди телерадиокомпанияи Сурхандарё ҳастам. Имрӯз хеле хурсанд ҳастам, ки дар диёри ҳамзабонҳо, яъне дар Тоҷикистон сафар дорем. Баробари он ки мо имрӯз бо мулоқот бо журналистони тоҷикистонӣ дорем, инчунин аз манзилу дигаргуниҳои зебову дилкаши Тоҷикистон баҳравар мегардем. Боз як ҳодисаи бисёр барои мо муҳим ҳамин буд, ки аз корхонаи алюминии тоҷик боздид ба амал овардем ва мо бо таърихи он, бо вуҷуди он ки андак шинос ҳам ҳастем, аммо имрӯз тақрибан мукаммал ошно шудем, ки ин корхонаи барои иқтисоди Тоҷикистон бисёр ҳам муҳиму манфиатнок чӣ гуна тавлид шудааст, чӣ гуна фаъолият мекунад ва чиҳо истеҳсол мекунад. Хабарнигорони расонаҳои гуногуни Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҷамоати деҳоти Ҷура Раҳмонови шаҳри Турсунзода ташриф оварда, бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии ватан шинос шуданд. Журналистон бо деҳқони асил Ҳоҷи Неъмат Усмонов оиди таҷрибаи боғдориаш суҳбати самимӣ анҷом доданд. Ҳоҷи Неъмат Усмонов ба рӯзноманигорон иттилоъ дод, ки дар майдонҳои ангурзораш 5 намуди ангур, аз он ҷумла навъи ангури шоҳона, кишмиши сиёҳу сафед, пабеда ва навъҳои чиликӣ парвариш меёбанд. Масъулини хоҷагии деҳқонии ватан ҳоло ангурҳои боғзорашонро дар сардхонаҳо нигоҳ медоранд. Тибқи иттилои Ҳоҷи Неъмат Усмонов, дар ин сардхонаҳо то 600 тонна ангурро ҷойгир кардан мумкин аст. Ангурҳои сардхонаҳо то охирҳои моҳи март таъми худро гум намекунанд, мегӯянд деҳқонони хоҷагии мазкур. Ногуфта намонад, ки Ҳоҷи Неъмат Усмонов дар баробари боғу токпарварӣ ба парваришу нигоҳубини гулу бутаҳои ороишӣ низ шуғл меварзад. Do'stligi abadiy bo'lsin.